Идина муборак, тухмакутон қаторак. Ина бачо, идгардаки ҳамада касое ки магазин мо мебиёд, мо як тухмора тайёр кардем, тухмакҳои ҷӯшомадагӣ, тухми мурғ, тухми ҷӯшомадагӣ. Ина як сабат, короче, 60 дона тухм аҷа. Касе ки мебиёд, фарқ надорад, любой одаме ки мебиёд магазини мо, просто ради галочка медорад ки ин хеле. Ина, короче, ман ассалому алайкум. Ассалому алайкум, ин дом муборак, ина идгардаки бо, пожалуйста, тухм метем, фаҳмиде? Хеле гап чап ба шумода. Ин як сабача иҷа тухма. Ай тухмои реально ҳақиқӣ. Ва касе ки бо агар ай магазини мо бо телефон мехара, любой намо телефоне ки ай магазин десед, ҳамин телефон любой ча харидорӣ мекунад, именно барои тим харида кардагиш бо тухмакҳои хеле зард метиҳем. Ин тухмакҳои зард дар дурунаш подарка дорад. Ин подаркҳошон чӣ чӣ мебуранд, ҳақиқатон хуб бо медонем, прекрасно. Мерози ман шумо якта нишон метиҳем, я дутша мекушом, нигоҳ кунед. Ин як тухмча мекушои, ин хеле дар дурунаш мебурад наушники AirPods. Вообще кайф кардиам, наушники AirPods мебурад. Ини шавихе мекушои, короче, мошинкаи универсалӣ и так далее, и так далее, мошинка, наушник, массажёр, соатҳои дастӣ, короче, телефонам омаданаш мумкин аст. Так что бемалол омадан мегирем магазин мо. Худо хоҳад, и тухмаи мо ин рӯза метиҳем, рӯзи якуми ид, дуюми ид ва сеюми ид. Як сабат, як сабат барои клиентомон метиҳем. Хеле касе ки насибиша бошад, ҳамунда метиҳем. Да намедонам ки наметавонам гуфта ки бира хидут биё, именно барои тра мегирим, я та мемонам. Хеле гап гуфта наметавонам. Суят кади насибида бошад, марамат меои, тухма мегирӣ, истифодаш мебарӣ, короче, мезанӣ, кайф мекунӣ, я дуо дар хона мекунӣ. Саломат бошед, тадиёт ки идина муборак, тухмакутон қаторак.